Toyota Camry соли барориш 2013 дӯстони азиз. Ман ин намуди берунаи мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин дӯстон, ин қафошанда задни камерашам будааст. Хеле ки дидаед, ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Ин дохили салон 4 электропакет, центр замок, оиначаҳои пешош электронике, коробкаш автомат, титроник дӯстон. Инҷа CD плеер дорад, монитор дорад. Аз пробегашам мефаҳмем. Ин ҳолати салони мошин, ҳамболи сиденьяҳо хеле рӯйкашҳои замонавӣ кишидагӣ дӯстон. Пробегаша гӯед бародар. Ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 2.5, сӯзишвориш газ, бензин, газаш евро 4 дӯстони азиз. Расход чӣ қадар? Расходаш 10 киди сахта мегардад. Мисосиам ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 110 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 38 28 30. Mercedes Benz 124 кузов, соли барориш 92 дӯстони азиз. Ман ин намуди берунаи мошин. Мана чӣ хеле ки дида истодед, намуди берунаи мошин. Ҳуҷҷатош то моҳи сентябри соли 2021 дӯстони азиз. Ман ин намуд аз қафои мошин. Мана ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон коробкаш механика, инҷа CD плеер дорад, пробегаш 41 000 нишон додааст. Пробег як кило гаштагӣ ба фикрам. Ман ин ҳолати салони мошин ва инҷа боз люкам дорад. Ман ин ҳолати салони қафои мошин. Мана мотор 250, 5 турбина. Мана расходаш сӯзишвори дизел, расходаш 7.8 литр ва 100 километр мегардад. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 26 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 900 40 00. BMW соли барориш 98 дӯстони азиз. Ман ин намуди берунаи мошин. Намуди берунаш чӣ хеле ки дида истодед. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ин қафошанда боз инҷа задни камераям дорад. Мана ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Ако оинаҳош то кие? Як сола будааст. Ҳуҷҷатҳои оинаҳои сиёҳшишаш як солина буд, на? Техосмотрашам як солина гузоштанд, санҷиши техникӣ. Дохили салон 4 электропакет, коробкаш автомат, инҷа боз мониторча дорад дӯстони азиз, CD плеер дорад, ҳама наворотош ҳаст. Пробегаш 399 000 километр пробег. Ин ҳолати салони мошин, ҳамболи сиденьяҳо рӯйкашҳои замонавӣ кишидагӣ дӯстон. Кондиционерош кор мекунад. Ва ин ҳолати салони қафои мошин. Мана чӣ хеле ки дида истодед, бисёр дар ҳолати хуб. Мотор 2.3, сӯзишвориш газ, бензин, газаш евро 4. Расход чӣ қадар? 10.65. Расходаш кондиционер ки дигутосиям 10 газ ки 65 километр мегардад гуфтосиям. Ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 40 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 915 05 01. Honda CR-V Соли барориш 2007. Мани намуди бернаи мошин дӯстони азиз. Ҳуҷҷатош то моҳи октябри соли 2021. Мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, ин сиденьёш кожаный мебошад, дута сиденье пеш абагри сиденье. Коробкаш автомат, бенҷи CD плеер, монитор дорад дӯстони азиз. Ин ҳолати салони мошин боз инҷа люкам дорад. Ин ҳолати салони қафои мошин. Пробегаш 221 ҳазор километр дӯстони азиз. Мотор 2.4, сӯзишвориш бензин дӯстони азиз. Газам дорад. Евро 4. Расход чӣ қадар ако? Расходаш 10 такиди 70-75 километр мегардад. Нархи мошин 100 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 707 15 05. Сешка Элеганс соли барориш 99 дӯстони азиз. Мани намуди бернаи мошин. Ҳуҷҷатош шудагӣ меко? Ҳуҷҷати ҳамин оинаҳои сиёҳшишаш то моҳи декабри соли 2021 буда дӯстони азиз. Мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, коробкаш автомат, титроник ва инҷа CD плеер дорад, центр замок. Пробегаш 190 ҳазор километр пробег дӯстон. Мани ҳолати салони мошин боз люкам дорад. Мани ҳолати салони қафои мошин. Мотор 2, сӯзишвориш газ бензин, газаш Евро 4. Расход чӣ қадар ако? Газ киди? Расходаш 10 та газ киди 75 километр дохили шаҳр мегардад гуфтасем. Берун аз шаҳр боз зиёдтар. Нархи мошин 67 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 918 96 07 08.